мақсад аз телефон ба дигар кас пул ирсол карда натонистем. муштариони саргардони бонки Душанбесити пушти дар яке аз филиалҳои он. ин мард дар чанд рӯзи ахир натавонистааст аз замимаи корти худ ки муталлиқ ба Душанбесити аст истифода барад. 3 рӯз 4 рӯз шидам хелай приложениш ва айрона пул рӯӣ карда намешавад. як 3 рӯз шида ода дорем на имрӯз соз карда нози бо банкоматош пул надорад терминалош кор намекунанд яхелаш. ба қавли баъзе муштариён дар мағозаҳо наметавонанд сари вақт маблағро аз корти худ пардохт кунанд. 20 минут бо мегзара баъд мегзара. Ягон ҷо магазинда пул биспорӣ очират мест. дар бонки Душанбесити гуфтанд сокинон набояд дар ташвиш бошанд, зеро таи чанд рӯзи ахир дар пайи шикоятҳо аз кори қалобон онҳо чораҳоеро рӯи даст гирифтанд ки ба нафъи муштариён аст. барои пешгирӣ аз қалобӣ ва бехатарии мизоҷон мо ба онҳо хизматрасонии навро пешниҳод намудаем ки аз қалобон онҳо метавонанд пешгирӣ намоянд. вақти муштарӣ ба назди мо бо паспорти худ ҳозир мешавад, мо номерҳои ӯро ворид карда аз барнома аз блок мегирем. дар ин бонк таъкид намуданд ки бархе сокинон ноогоҳона аз роҳҳои гуногун ба телефони худ вирус қабул намуданд ки ин дастрасии қалобонро ба маблағи кортҳояшон осон мекунад. бинобар ин барои пешгирӣ аз чунин хатарҳо аз муштариён дархост доранд ки дар замимаи корти худ Face ID-ро насб намоянд ё ба филиали бонк муроҷиат намоянд. бонки Душанбесити ба иттилои масъулонаш беш аз 3 миллион муштарӣ дорад ки аз ин 2.5 миллионаш муштарии фаъол аст. ин бонк таи 4 соли ахир ба хизматрасониҳои ғайринақдӣ машғул будааст. дар гузашта низ шикоятҳо аз шеваи кори он ва гоҳе мушкили кортҳои бонкиаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ садо додааст. масъулонаш бар ин назаранд ки корҳои фаҳмондадиҳиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар кардаанд ва дар сартосари кишвар беш аз 700 бонкомат доранд.